ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи россия ва берун аз россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. видеои имрӯзаи мо дар бораи парвозҳо бо ширкати ҳавопаймоӣ уральский авиалиния аз ҳудуди тоҷикистон ба федератсияи россия шаҳрвандора интиқол додан, яъне ки иҷозат гирифт барои парвоз кардан. ҳозир дар ҳамин бора мо суҳбат мегзаронем. пеш аз шурӯъ кардани барнома як чира хотиррасон мекунам ки агар касе мехоҳад соҳиби 10 сомонӣ шава, рақамҳои телеграм да бинависен, соҳиби 10 сомон мешен. 501 33 86 33 рақамҳои телеграм. ва акнун шурӯъ мекунем барномаи асосира. ширкати ҳавопаймоии уральский авиалиния санаи 23 ноябр иҷозат гирифт барои парвоз кардан аз ҷумҳурии тоҷикистон ба федератсияи россия шаҳрвандора баргардонидан ва имомуддин саторзода сафири ҷумҳурии тоҷикистон ичиза қайд кард ва ширкати уральский авиалиния ба се шаҳри тоҷикистон парвозҳои худша муқаррар кардаги Аir Россия, яъне ки ба Душанбе, Хуҷанд ва Кӯлоб. аз Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб ширкати уральский авиалиния ба федератсияи Россия ба 7 шаҳри дигар шаҳрвандора интиқол метиҳад, яъне ки ба Тоҷикистон ки омад аз Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд парвозҳош муқаррар шидагиай, вале аз Тоҷикистон ба Россия бурдан ба 7 шаҳри Россия шаҳрвандора мебарад. ба ин парвозҳои ширкати уральский авиалиния киҳо рафта метавонанд? дар ин парвозҳо танҳо шаҳрвандони Русия ва онҳое ки асос барои ворид шудан ба хоки ин кишварро доранд роҳ дода мешаванд. яъне ки агар шаҳрвандои Русия ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дармондагиянд ва мехоҳанд бозгашт кунанд ба федератсияи Россия, ҳамин шахсиятҳо низ метавонанд ва новобаста аз ӯе ки агар мисол мегирем бародарони азиз, миллати тоҷик соҳиби шаҳрвандии федератсияи Россия шидагиҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, ин шахсиятҳо низ озодона метавонанд ки ба ширкати ҳавопаймоии уральский авиалиния ба федератсияи Россия парвоз кунанд ва интиқол дода шаванд. ва боз шахсиятҳое метавонанд ки ягон асос дошта бошанд барои ворид шудан ба федератсияи Россия. асосаш чиро дар назар доранд? асос вид на жительство ё ки ЗАГС ба РВП, ана ҳамин чизҳо асос мешаванд барои ба федератсияи Россия дохил шудан. ва агар як мисоли дигар мегирем, ҳар нафаре ки дар федератсияи Россия айни ҳол қарор дорад, шаҳрвандии Россияро дорад, мисол ягон мард ва оилаш дар ҷумҳурии Тоҷикистон боша, агар ҳамун шахсиятҳо низ метавонанд ба ҳамин раисҳо ба федератсияи Россия интиқол дода шаванд. ба воситаи чӣ? ба воситае ки агар дар ҳақиқат шавҳараш дар Россия қарор дошта боша ва шаҳрвандии Россияро дошта боша, ба воситаи ҳуҷҷати ЗАГСшон метавонад ки оилаш аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия интиқол дода шавад. акнун озим мо мегем рӯйхати ҷадвалҳоеро ки муқаррар кардагиянд барои парвоз ба ширкати ҳавопаймоии уральский авиалиния. аввалин парвоз Душанбе, Москва, фурудгоҳи Жуковский, ҳафтае як бор, рӯзи якшанбе, яъне ки дар як ҳафта як маротиба парвоз муқаррар кардагиянд. ин баъди якумин парвозаш ки аз шаҳри Душанбе ба Москва ба фурудгоҳи Жуковский мешавад. ва дуввумин парвоз аз Душанбе ба Казан, ҳафтае низ як маротиба, рӯзи якшанбе. ва сеюмин парвоз бошад Душанбе, Красноярск, ҳафтае як бор, рӯзи душанбе, яъне ки вайҳош рӯзи якшанбе буданд, ба Красноярск боша рӯзи душанбе муқаррар кардагиянд. ва боз чорумин парвоз аз Душанбе ба Самара, ҳафтае як бор, рӯзи сешанбе. ва боз Душанбе, Санкт-Петербург, ҳафтае як бор, рӯзи сешанбе. ва боз Душанбе, Уфа, ҳафтае як маротиба, рӯзи душанбе. ва Хуҷанд, Москва, фурудгоҳи Жуковский, ҳафтае як бор, рӯзи душанбе. ва боз Хуҷанд, Красноярск, ҳафтае як бор, рӯзи душанбе. ва боз Хуҷанд, Самара,
ҳафтае як бор рӯзи якшанбе ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. Ва боз Хуҷанд Санкт-Петербург ҳафтае як бор рӯзи ҷумъа ва Кулоб Москва ҳафтае як бор рӯзи шанбе. Бародарони азиз, ҳар чизеро ки ҳозир мо ҷадвала дар иҷа хондему ва мисол мегирем, агар гуфтем ки Хуҷанд Самара рӯзи якшанбе ё ки Кулоб Москва рӯзи шанбе, ин чиз танҳо як бор дар назар нест. Бародарони азиз, мақсад ҳар ҳафта рӯзи шанбе аз Кулоб ба Москва як маротиба парвоз муқаррар мешавад ба Уральский авиалиния, ё ки ҳар ҳафтае як маротиба Хуҷанд Красноярск рӯзи душанбе муқаррар мешавад, ё ки боз мисол мегирем ҳар ҳафтае як маротиба аз душанбе ба Москва фурудгоҳи Жуковский рӯзҳои якшанбе парвоз муқаррар шудагиай. Рӯзҳоеро ки мо дар иҷа хондем, ин танҳо як бор дар назар нестай, балки ҳамин рӯзҳо парвозҳо идома додан мегиранд баргардонидани шахсиятҳое ки асос доранд ба Федератсияи Россия ё баргардонидани шахсиятҳое ки шаҳрвандии Россияро доранд. Ва боварӣ дорем ки хуб фаҳмиден аз фаҳмондагиҳои мо. Иншааллоҳ ки бо дар бораи нарху навои билеташ мо видео мекунем, навор мекунем ки нарху навош чӣ хелай ва чанд сомонай, оё арзон мешава ё ки қимат мешава. алоҳида берун аз ин мо як навор мекунем дар уҷа, ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. Интизор бошем бародарони азиз. Ва чизе ки дар ин мавзӯъ ҳозир фаҳмондем содда ва муфассал ҳамин қадар маълумот буд. Берун аз ҳамин чизҳое ки мо қайд кардем, агар ягон чизи дига пурсиданӣ бошем бародарони азиз, хоҳиш мекунем напурсен, чунки агар ягон маълумоти дигар мебуд, мо ҳозир дар ҳамиҷа вайшам қайд мекунем. Значит ки ҳамин қадар маълумот дар бораи ширкати ҳавопаймоии Уральский авиалиния барои парвоз карданаш ҳамин қадар маълумот пешкаш кардан ва ҳамин қадар маълумотро мо ба шумо хотиррасон кардем. Акнун бародарони азиз мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Хуршед Тиҷай нависад: салом алейкум ака, якм лайк ба хотири ҳамун кепкат. Ҳазор раҳмат бародар, тудам я лайк. Бандаи Аллоҳи меҳрубон нависад: бародар, бисёр реклама дорӣ ва бисёр гап мезанӣ, гапам мағзша гап зан, тамом оддӣ гап зан, тоҷикӣ простой гап зан, соз намефаҳмем. Тра бародар, бародари азиз, аз ин қадар зиёд осон фаҳмонда наметонам, барое ки ҳамин барномаҳои ман тоза ба лаҳҷаи кӯчагиай. Ман на ягон гапи китобӣ истифода мебарам, на ягон гапе ки мақсад шумо нафаҳмед. ҳар қадар ман кӯшиш мекунам ки ҳамин калимаҳо ё ҷумлаҳои осона пешкаши шумо бигардонам, бифаҳмед. Бар зами ҳамин осонфаҳмонӣ агар шумо нафаҳмед, ман аз ин зиёд осон фаҳмонда наметонам. Агар ки нафаҳмед, маҷбурем ки 3-4 бор тамошо кунед, хубтар мефаҳмед. Гулноз нависта: салом ака, моҳи январ дараҳо ҳуй мешаванд ё ин ки не? Илтимос ҷавоб тен. Мутаассифона аз пеши худам чӣ гуфта наметонам. Ҳоло дар бораи моҳи декабр ягон чӣ маълум нестай. Январ кубо дуртарай. То январа зиндаву саломат бошем. Ифтихор нависад: ассалому алейкум акаи Сорбон. Ака як илоҷаш мебуд мефаҳмидӣ, аз Россия через Узбекистон, Тоҷикистон рафта мешавад ё ки не? Билет фурӯхтаистай гирам, агар рафта шавад ё ин ки не? Ма дар ин бора мутаассифона савед наметиҳам ягон каса, барое ки агар ҳозир ма бугум мешава, мумкин шумо бирен ки шуморо ворид чидан намонану мақсад бигардонантон. Ва боз ба шинидагиҳои марам бисёри нафаро через Узбекистон ё через Қазоқистон омадагӣ ҳастанд. Ба ҳамин хотир дар ин бора ман ҳеҷ шуморо савед дода наметонам, узр. Шокирҷон Алиев нависад: акаҷон, ман ба шумо гап доштам, чӣ хел метавонам муроҷиат кунам? Метавонӣ дар комментария ё ки метавонӣ дар Инстаграм муроҷиати хита равон кунӣ. Давлатҷон Ҳабиб нависад: акаи Сорбон, як савол, илтимос ҷавоб те. Аз шаҳри Санкт-Петербург аз якум чанд рейс ҳаст то январа? Илтимос ҷавоб те, пешакӣ раҳмат. Аз 1 декабр ҳоло ягон чи маълум неста, ягон чи муқаррар кардагӣ нестанд. Агар ки муқаррар карданд, ба шумо ҳатман хотиррасон мекунем. Ҳамзаев нависад: ассалому алейкум ака, илтимос гӯед, ман РВП дорам, метавонам Тоҷикистон равам, боз гашта биём, пешакӣ раҳмат. РВП ЗАГС кати дошта бошӣ агар метавонӣ. Давлат ва идимо нависад: Сорбон додар, аввал шумо лично бирен сафорат, бипурсен ки ман мардума савед метавам, ба сафорат равен, иҷозат бигирен барои Россия рафтан, ай ҳамуҷа хита сир мекунанд. Чизе ки имконнопазира ё чизе ки мақсад 100%
боварӣ надорам аз ҳамун чиз аввалан ки ма ба ҳеҷ кас мақсад ки совет наметам ки ин кора кунен ё ӯ кора кунен. дар ҳақиқат чизе ки 100% имконият дора ман ҳамун чиза пешкаш мегардонам. Ва боз як гапи дигаре ки ҳар одамизод худаш ақл дора, бе гуфтани марам ҳар кас ба ақли худаш кор мекуна. Ман просто ки хабарҳои нав пешкаш мекунам. Мисол мегум ин амирӯза ҳам хеле хабар баромадагӣ, ин амирӯза парвозҳо ё ки сарҳадо ҳам хеле гап шидастаи. Атак ягон чизе ки бе асосай асос надора, ман ҳеҷ вақт ӯ чиза совет ҳам наметам ва пешкаши тамошобинорам намегардонам. Раҳматулло Саидов нависай дар бораи ки мақсад пули патентша меспоридай ва агар Тоҷикистон биёя депортатсия мешава ё ин ки не, мо дар ин бора як видеои алоҳида кардагием, гуфтагием ки не, шахсиятҳое ки ҳуҷҷатгузориҳошон созай намекунанд. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон савол боша дар Instagram ё ки поёни ҳамин видео саволотро равон кунед ва видеои ояндаро интизор бошед. Дар бораи нарх навои чиптаҳо мешава, ҳар касе ки мехост соҳиби 10 сомон шава, рақамҳои Telegram-да муроҷиат кунед. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.